Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои муҳтарам. Имрӯз 31 октябри соли 2025 сол, бачаи азиз, мо дар ноҳияи Вахш қарор дорем. Ноҳияи Вахш ҷамоати Киров, якум отделение ҳастае ку бачаҳо. Аз ҳамиҷа аз тарафи бозори Ҳоҷи Шариф омадем. 1,5 километр аз бозори Ҳоҷи Шариф то ҳамиҷара, то ҳамин мағозаи фурӯшӣ, яъне ки бозори шахсӣ фурӯшира 1,5 километр роҳ масофа дорад, бачаи азиз. Ёкне роҳ асфолт, сари роҳи калон. И тараф бо далши мерава. Ягон 150-200 метр дуртарак, дӯстон, мактаб астай. Ҳай маҳалла маҳаллаи обод, мардум ҳама зиндагӣ дора. Ана ҳамиҷа дӯстон, мо як мағоза бигем ёки бозори шахсӣ бигем хато намекунем. Фурӯшӣ дорем ки пешкаштон мекунем бениҳоят барои савдо, яъне хеле чӣ хел бигӯм, шароити беҳтарин кардагиан. Одамое ки мисол савдо кардан мехоҳен, амира мефурӯша, бачако нигоҳ кунед, мефурӯша, хушо тамошо кунед, мефаҳмонам. Хоб, дар инҷа аввалаш ҳозир бо нишон метавонам порша. Хоби бозорчаи шахсие ки документални бозор, ҳуҷҷатиш бозор ай, бачаи азиз, яъне ки бозори шахсӣ мешава. Хеле дарозиш, бача, дарозиш 22 метр, и тарафаш 5-20 ай, бачако. 5-20 ба 22 хитон сотихша бирорен чанқа мешава. Инҷа границаш и тараф. Аммо хел пони ҳуҷҷат дохил ба ҳамин мешава, бачако. нигоҳ кунед, ман шумо дози пони мефаҳмонам. Оша бинед, оша. Хулоса инҷа границаи ами бозорча, яъне ки мағоза маркази хизматрасонии Ёсамин. Инҷа дора як ҳуҷра. Инҷа ҳастаи дута. Уҷа ҳастаи сета, уҷа ҳастаи чорта. Обши, яъне ки инаира агар дута калон ҳисоб, дута майда ҳисоб кунем, мешава 5 та дӯстон. 5 ҳуҷра дора. Дохил да ҳоҷатхона бания ҳастаи дӯстон. хулоса шурӯъ мекунем, хушрӯ тамошо кунем, баъдан нархша худо хоҳад гап мезанем. хоб, аз ӯ тараф шурӯъ кунем, бачаҳо, нигоҳ кунем. Дар ноҳияи Вахш ҷамоати Киров 1, яъне ки якум отделение мегӯян, ҳамин хели ҷо, дӯстони азиз, дар қарор дорем. Тамошо кунем. Просто нархи зур да, хели нархҳо редка мешава. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. дар ёҳани. Аз инҷа бурӯ шутка дорад. Шутка кардагӣ. Хоб, нигоҳ кунед. Шпаклёвка кардагӣ. Фанерай гипсокартон ҳатӣ. Ина дӯстон. Масъалаи свет ҳаст. Астай. ин ҳамин ҳолат ина. Ду та дар дорад. Як қадар кадан барои зои хӯрокара мондан. Чанд ба чанд боша? 1, 2, 3, 4, 5,5, бачаи азиз. 5,5. 5,5 ба чанд? 1, 2, 5,5 ба 4. яъне ки 5 ба 4 ҳам бигем хато намекунем, бачаи азиз. ин ҳамин ҳолат. ина. инҷа мешава якум ҳуҷра ҳам бигем хато намекунем. инҷа граница. нигоҳ кунем. ҳамин хел. дуюмаш, бачаи азиз. арчаи фасон. арча бода ҳавора медонем тоза мекунам. хоб. ана инҷа бошад дуюм комната. чӣ хел фасон, зали зур. кафел кардагӣ, хушрӯъ кардагӣ кафелаш. фона бинед чӣ хел фасон. хоб, инҷа чанд ба чанд боша? инҷа ҳамин 5 ба 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,5, бачаи азиз. 7,5 ба 5. ина
фасони хушрӯ. Инами ҳолат. Шпаклёвка шкадагиай тайёрай. Хай тиреза. Ина. Ойнаҳош. Инами ҳолат. Фақат мехарен, ҳамин чишмот ҳамаҷо хи бачаача мехарида айрӯи зиндагие, пишти зиндагӣ бизнес. Худо хоҳад. Хайҷа 7 ба 5 бача азиз. Сеюмаш. Бисмиллаҳ. Ина. Инами ҳолат. Иҷа камтарак ремонт кардам, баъди ремонт ҳамин ҳолат шидагӣ. Иҷа шпаклёвка кардагӣ. Иҷа калидорча шава агар. Иҷа бо хоначаи дига. Ина дӯстон. Фақат одамои серьёзи харидор, одамое ки ҳавас ба ҳамин бизнес дорен, конкрет ни савдои зур мешавад худо хоҳад. Ина дӯстон. Смен блок ай тарафш. Чизе ҳаст бояд бигем, а? Ина дӯстони азиз. Лайкотонро монем, подписатсияро фаромӯш накунед. Канали Савдо ТВ-ро пайгирӣ кунед. Худо хоҳад навбарои ҷолиб ай пеша бачако. Сеюм шида. Иҷа чорум. Қулф дора. Бо рушотка хеле арматури гирифтагӣ. Бисмиллаҳ. Ина дӯстон. Бачако газаблок ай. Просто уҷа у тарафша яй қасм мемблок буд. Перегородка майда акша гирифтам. Аслан газаблок буд аст. Газаблок аст мемблок. Хоб ина дӯстон ин ҳолат. Ҷам ами 5 ба 5 ба фикр мо. 5 ба 5. Ремонт ки кадан аму строи материалро дам ҷа мондан. Одам мегира و برکش میکنه. اینا 5 با 5 بچه عزیز پتناکش. اینجاش 5 بچه عزیز. اینا اینجا. اینجا را میتونین اگون کخنی میکنین، بانیا میکنین، اگون حاجت خانه میکنین. اون طرفش کاری خریدار و دیویژنی کن میگه کو. اینا دوستان. سالقی نکی پسان. خب چند با چنده؟ 1 2 3 4 5 با 5 با 3 بچه عزیز. 5 با 3. نوار تمام شد بچه عزیز. خب نرخش میگم از این نرخش پشت همین مغازه را نشان دادم. پشتش خیر باشه. اینا پشتش. کلیشه نسکاری خیلی کردگی تیار. اینا حالات. خب دوستان عزیز یه بار دیگه آدرس رو میفهمونیم. آدرس ناحیه وخش جماعت کیروف یکم عدلانی 600,000 сум нархш бачо. 600,000 сомонӣ. Агар аз номи канали Савдо ТВ занг занед, худо хоҳад бо иншоалло муомилаи сустун мекунад. Баъдан дӯстон комментарияра бетараф набошен. Ҳами мағоза, ҳами бозорчаи шахсӣ мисол ба арзанда ба ҳами 600,000 сомон ҳаст ё ин ки нестай. хоҳиш мекунем комментария кунен. ҷо рафт диден чихелай чихел ободай. از همینجا بازار حاجی شریف 1.5 همین دور باشه اگر 2 کیلومتر راه مسافت داره بچه عزیز. خریدارای سریوزی از اون کانال ما زنگ زنید. رقم‌های صاحب مول در روی اکران شما. دسته رقم‌های صاحب مول برامگیای. بعد رقم‌های صاحب مول با رقم‌های ما برای قبول رکلام شاید در شما نیز یگان چیزی فروشی باشه میتونین در واتساپ ما مراجعه بکنین. اومدم خیلی نوارش میکنین. زنده باشین. رحمت ما را تماشا میکنین. از همتون می‌نداریم بچه عزیز.